салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Месси ва Неймар бо ҳам пайваст мешаванд, лекин дар Барселона не. Бозингари бразилӣ дар як мусоҳиба ошкоро гуфт ки соли оянда барои ба ҳам омадан бо Месси як бори дигар кӯшиш мекунанд, яъне аллакай талош кардааст ки Месси ба дастаи ПСЖ гузарад. Даниэл Риола, журналисти РМС Спорт, бо таоми боварӣ гуфт ки соли оянда Месси ба дастаи ПСЖ мегузарад. Инро бо ӯ наздикони Неймар гуфтанд. Вақте Месси аз Барселона рафтан мехост, Неймар талош кард ки бозингари аргентинӣ ПСЖ-ро интихоб намояд. бовар мекунанд ки проекти Париж хело ҷиддӣ аст ва дар наздиктарин фурсат онҳо Лигаи Чемпионҳоро ба даст меоранд. Дар ҳақиқат ҳамон сол як қадам монда буд ки ПСЖ дар беҳтарин мусобиқаи даставӣ ғолиб гардад. Месси пешниҳоди Неймарро қабул карда буд, лекин ӯро аз Барселона ҷавоб надоданд. Акнун дар шаҳри Париж боварӣ доранд ки соли 2021 Месси ҳамчун агенти озод ба дастаи онҳо мегузарад. Варианти дигар вуҷуд надорад. Барселона дар буҳрон фурӯ рафта на танҳо барои харидани Неймарро пул доранд, ҳатто чунин эҳтимол ҳам аст ки Мессиро бо ду дасти адаб меспоранд ба ягон дастае ки ӯро нигоҳубин карда метавонад. Воқеан ҳам Барселона наметавонад Мессиро дар худ нигоҳ дорад. Дар даста ҳама ба тақдир тан доданд. Дар ин бора ҳозир пурра гап мезанем. Пеш аз давом додан мехоҳам хотиррасон кунам ки рӯзи 5 декабр Барселона дар меҳмонӣ бо Кадис бозӣ дорад. Барои бозам ҷолибтар гузарониндани бозиҳо, махсусан бозии Барса, ширкати Adinxbet барои ҳар як иштирокчиёни нав то ҳаҷми $100 бонус медиҳад. барои бонусро гирифтан ба ссылкаи комментария БУДА дароед ва дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод барсатиҷи нависед. баъди аввалин ставкаи кардагиатон $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисобатон мегузарад. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. иҷрокунандаи вазифаи президенти клуб Карлос Тускетс ошкоро гуфт ки агар ӯ ин ваколатро медошт, фавран Мессиро мефурӯхт. асбаби мушкили молиявӣ соли гузашта Мессиро мефурӯхтам, агар ихтиёр дасти ман мебуд. дар оянда вазъ боз ҳам мушкил мегардад. ла лига талаб дорад ки маоши футболбозон дар як сатҳи муайян ба низом дароварда шавад. Месси агар дар даста боқӣ монад, маҳдуд кардани музди маош имкон надорад. бояд мизони даромад ва сарфи маблағро ба ҳисоб гирифт. ҳоло шароит ба ин имкон намедиҳад, гуфтааст иҷрокунандаи вазифаи президенти Барселона Карлос Тускетс. ман намефаҳмам, ин суханҳоро нафаре гуфт ки муваққатан дар вазифаи президентӣ кор карда истодааст, лекин вақте ошкоро дар ин бора ҳарф мезананд, ин маънои онро дорад ки аллакай дар мавриди ояндаи Месси тасмим гирифтанд. агар президенти муваққатӣ аз пеши худаш чунин баёнот дода бошад, бояд ӯро фавран аз кор озод кунанд. ҳоло вазъияти Барселона бисёр ҳассос аст. клуб барои пайдо кардани роҳи ҳалли ин масъала набояд ба хатогӣ роҳ диҳад. фикр мекунам ин суханҳо ба Месси хуш намеояд ва охирин мотиватсия ки дар ӯ буд гум мешавад. умуман Месси вақтҳои охир дар бозиҳои муҳим нақши асосиро бозӣ намекунад. мисли пештара натиҷа аз сӯи ӯ таъмин карда намешавад. дар атрофи Месси дастаи нав сохтан имкон надорад ва ӯ розӣ нест бо маоши камтар дар Барса боқӣ монад. аз ҳамин ҷиҳат нигоҳ доштани Месси ягон маънӣ надорад, лекин аз чунин бозингар бепул маҳрум гардидан фоҷиаи бузург аст. агар ҳамон вақт Мессиро мефурӯхтанд, имкон дошт ки наздики $300 миллион фоида ба даст оранд. акнун барои садоқат нишон додан маҷбур ҳастанд ба Месси бештар аз 30 миллиони дигар пардохт намоянд. маоши яксола ва бонусҳоро ҷамъ кунем, $150 миллион мешавад. боварӣ дорам ки дилхоҳ даста дар баҳои Месси €150 миллион медод. акнун чӣ? Барселона ягон сент кор намекунад. дар ҳамин ҷо ҳам Бартомеу заҳри худро чаконда рафт. ин масъаларо фақат президенти оянда ҳал карда метавонад. бояд дуо кард ки Лапорта ба ин вазифа интихоб шавад. ӯ аллакай мавқеи худро дар ин бора гуфт ва ин бисёр хушбинкунанда аст. ман хабар дорам аз суханони Неймар ва метавонам ба ӯ посухи сазовор диҳам, лекин ин корро намекунам, танҳо ба хотири ин ки намехоҳам муҳити дохилии Барселона ноором гардад. суханони Неймарро чунин қабул мекунам ки онҳо бо ҳамдигар дӯст ҳастанд ва ба ин ҳақ доранд. номзади арзанда ба мақоми президентӣ бояд чунин посух диҳад. пеш аз ин Лапорта гуфта буд ки агар дар интихобот ғолиб ояд, кӯшиш хоҳад кард ки Мессиро дар даста нигоҳ дорад. интизор мешавем, дигар илоҷ надорем. ба ҳар ҳол аз қарори Месси набояд озурда шуд. агар дар Барселона боқӣ монад, аҳсан мегӯем. агар ба дастаи дигар гузарад, чӣ илоҷ? ӯ ба ин ҳақ дорад. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.